салом алейкум. алейкум салом. Ака бо ҷон соз хубӣ? Хубира, тенҷи, хуло хубам. Мерси ҳаҷтунай Москва каяка? Дар ҳамин моҳи январ ё дар рамазонӣ? Ҳамин ҳам январда ҳам рамазонӣ да ҳар чаб Як бародари азиз. Ҳозираша ай ҳами гиҷо ай Москва. Рӯзи 15 январ рейс дорем. Ай Москва ба Ҷидда Макка, ай Макка Мадина бо абрат намёя. $1200 ва $1400. Ба хироб я бехироб. $200 ҷа разница ки даи $1200 чӣ медура? Виза, билет, хурду хӯрок, саёҳат, тамошо ҳамаш. Аммо моҳи рамазонӣ ҳам рейс дорем бародари азиз ки як моҳа ва 15 аввал ба 15 ахирӣ чи ай? 15 рӯзи аввалаш $1350, 15 рӯзи ахираш $1550 ва як моҳаи праи рамазон чанд $1750 ки ҳамаи хизматрасонӣ ба сатҳи алой, аммо бехироб. Мақсад гостиницамон дуртаракай да автобус мерам. Касе порна қатмо ҳаҷи фарзӣ рафта буд, ҳаҷи рамазонӣ рафта буд медунад. Ба ҳамон хотир бародаро рақамҳо дар экран занг бизанед, иншалло дар хизмат шумо. Офиси мо дар ҷои пеши проспект Мир, масҷиди проспект Мир Абдуниё ки метрои проспект Мир дар хизматем иншалло. Худованд хайртон тия, занг бизанед дар рақамо 1673. Ассалому алейкум. Кадмет ки агар бовар надорад, пеш суҳбат кунед. Ассалому алейкум.